салом ба ҳама, хушомадед ба канал. Имрӯз ахбори тозатарини футболро барои шумо ҷамъ овардем ва ҳамашро муфассал муҳокима мекунем. Трансферҳо, ҷароҳатҳо, баҳсҳо ва дигар рӯйдодҳои муҳим, ҳамаи чизро дар ин видео баррасӣ хоҳем кард. Аммо пеш аз оғози таҳлил як хабари муҳим. Агар шумо мехоҳед бозиҳои беҳтарини футболро промои эфир тамошо кардан хоҳед ва онҳоро дар вақти бозӣ муҳокима намоед, пас ба телеграми ман пайваст шавед. Дар он ҷо шумо метавонед беҳтарин бозиҳоро бо качествои баланд аз телеграм набаромада тамошо кунед. Ссилкаи канал дар комментарияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошем сар мекунем. Маркус Решфорд солҳои охир яке аз бозингарони асосии Манчестер Юнайтед буд. Ӯ дар академияи клуб тарбия ёфтааст. Бисёр голҳои муҳим задааст, вале ҳоло ба Астон Вилла гузашт. Ин танҳо як иҷора нест, балки шояд оғози як марҳилаи нав барои ӯ бошад. Дар дастаи Унай Эмери ӯ бозингарест, ки суръати баланд, техникаи хуб ва малакаи хуби бозӣ дар ҳамла дорад. Вале саволи асосӣ ин аст: оё Решфорд метавонад ба услуби бозии Вилла мутобиқ шавад ва худро нишон диҳад? Аз нигоҳи молиявӣ ин барои Юнайтед қарори дуруст аст. Онҳо қисми зиёди маоши ӯро сарфа мекунанд, вале ҳамзамон гузаштани бозингари худӣ бе нақшаи равшан барои оянда саволҳоеро ба миён меорад. Росташро гӯям, ин гузариш каме ғайричашмдош аст. Решфорд, ки солҳои зиёд рамзи Юнайтед буд, акнун дар Астон Вилла бозӣ мекунад. Ҳоло муҳим он аст, ки ӯ чӣ гуна ба системаи Эмери мутобиқ мешавад. Дар Юнайтед на танҳо бо бозӣ, балки бо ҳолати равонии худ мушкилӣ дошт. Агар дар Вилла муҳити дуруст пайдо кунад, метавонад боз ба сатҳи баланд баргардад. Чизи ҷолиб ин аст, ки Астон Вилла хеле хуб бо бозингарони тез ва ҳамлагар кор мекунад. Дар ин ҷо бетартибии Юнайтед нест, ки як рӯз умедвор мешавӣ, рӯзи дигар ноумед. Дар ин ҷо нақшаи дақиқ аст ва Решфорд бояд ба он мутобиқ шавад. Аммо мушкилии асосӣ ин аст, ки ба ӯ вақт намедиҳанд. Дар Вилла рақобат сахт аст ва агар ӯ зуд ба сатҳи лозимӣ нарасад, метавонад дар ҳайат ҷой нагирифта арзишаш коҳиш ёбад. Агар ин иҷора натиҷа надиҳад, нуфузи ӯ дар футболи Англия метавонад хеле паст шавад. Ба фикри шумо, оё Решфорд метавонад дар Астон Вилла карьераи худро дубора эҳё кунад, ё ин ки боз як қадами дигар ба поён аст? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба Антони ҳамагӣ 15 дақиқа лозим буд, то ки дар Реал Бетис худро нишон диҳад. Вингере, ки Манчестер Юнайтед ба иҷора дода буд, дарҳол дар гол сам гузашт ва мухлисонро ба ҳаяҷон овард. Пас аз зарбаи ӯ, Иско ҳиссои бозиро кушод. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ мухлисон хеле фаъол шуданд. Шӯхӣ карданд, ки Антони туби тиллоӣ мегирад, ӯро бо Мбаппе қиёс карданд ва боз ҳамон ҷумлаи маъруфро гуфтанд: мушкилот дар Юнайтед буд. Ин тааҷҷубовар нест, зеро баъди давраи номуваффақ дар Англия ниҳоят ӯ бозии хуб нишон дод. Аммо хулосаи калон барвақт аст. Ба Антони лозим аст, ки собит кунад, ки ин танҳо як оғози хуб нест, балки ӯ метавонад дар ҳар бозӣ дар ин сатҳ бошад. Дар бозии оянда муқобили Селта ӯ боз як имконият мегирад. Ҳамин тавр дӯстон, 14 бозӣ дар Юнайтед, на гол, на паси голӣ, танҳо танқид. 15 дақиқа дар Бетис, паси голӣ, таъриф ва аллакай шӯхиҳои дар бораи туби тиллоӣ. Футбол ҳамин хел аст. Вале агар ҷиддӣ бигӯем, Антони ҳамеша бозингаре буд, ки ба фазои холӣ ниёз дорад. Дар Юнайтед ӯ аксар вақт оҳиста ва пешгӯишаванда бозӣ мекард. Дар Бетис ӯ озодтар аст ва ба ҳамин сабаб хубтар менамояд. Савол ин аст: оё ӯ метавонад инро пайваста анҷом диҳад? Бигзор ростқавл бошем, як бозии хуб ҳанӯз маънои онро надорад, ки ӯ комилан тағйир ёфтааст. Ҳоло ӯ бояд дар бозӣ нишон диҳад, ки дар ҳақиқат метавонад барои даста муфид бошад. Имтиҳони навбатии бозӣ бо Селта. Агар бозам хуб бозӣ кунад, шояд дар ҳақиқат мушкилӣ дар Юнайтед буд. Ба фикри шумо, оё Антони метавонад дар Ла Лига беҳтар шавад, ё ин танҳо як лаҳзаи хуб буд? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Бозии байни Арсенал ва Манчестер Сити на танҳо бо ҳисоби 5-1 дар хотир мемонад, балки бо он ҳам, ки мухлисон ва бозингарони Арсенал ба Эрлинг Холанд бисёр масхара карданд. Ин ҳолат падари ӯ Алфи Холандро водор кард, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ посух диҳад. Алфи Холанд дар яке аз постҳои пас аз бозии Арсенал навишт: ин даста, ки ҳамаи чизро мебарад? Не, ки ба назар як посухи танқидӣ буд. Яке аз лаҳзаҳои асосии масхара Габриэл буд, ки пас аз голи Мартин Эдегор ба рӯи Холанд хандид. Баъдан Луис Скелли ҷашни Холандро нусхабардорӣ кард, вақте ки ӯ пас аз гол дар ҳолати мулоҳиза нишаст ва ҳатто пас аз бозӣ дар варзишгоҳ суруди машҳури Кендрик Ламар Хамбл садо дод, ки ин низ ишораи он буд, ки Холанд дар як мусоҳибаи гузашта ба Артета гуфта буд: хоксор бош. Ҳоло дастаи
Пеп Гвардиола кӯшиш мекунад ки аз ин бохти вазнин зуд барқарор шавад. Дар бозии навбатӣ Сити дар ҷоми Англия бо Лейтон Ориент рақобат хоҳад кард. ҳамин тавр дӯстон, на танҳо Сити шикаст хӯрд, балки Холанд шахсан як намоиши пурраи троллинг гирифт. Габриэл ба рӯяш механдид. Бозингарони ҷавони Арсенал ҷашнгирии ӯро масхара мекарданд ва ҳатто варзишгоҳ як суруд гузошт ки ба ӯ ишора мекард. Ин аллакай сатҳи нав аст, аммо агар ҷиддӣ бигӯем, Холанд дар ин бозӣ воқеан ночиз буд. Бале, ӯ як гол зад, аммо натавонист хатар эҷод кунад ва дифои Арсенал комилан ӯро аз бозӣ берун кард. Аз ҳамин сабаб вокуниши падари ӯ фаҳмида мешавад. Шояд ба ӯ сахт расидааст ки писарашро ин қадар масхара карданд. Саволи калон ин аст: оё Холанд ва Сити метавонанд ба ин ҷавоб диҳанд, ё шикасти сахти 5-1 таъсири ҷиддӣ ба онҳо мерасонад? Фикрҳои худро дар комментария нависед. Реал бо мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ шудааст. Эҳтимол Антони Рудигер бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳоро муқобили Манчестер Сити аз даст медиҳад. Ҳимоятгари олмонӣ дар бозии Ла Лига бо Эспаньол ҷароҳат бардошт ва гуфта мешавад ки барои шифо ёфтанаш тақрибан 20 рӯз лозим мешавад. Нашрияи АС менависад ки бозии Рудигер дар 19 феврал зери шубҳа аст ва барои сари вақт баргаштанаш мӯъҷиза лозим мешавад. Аз сабаби ин ҷароҳат Карло Анчелоти маҷбур мешавад ки Давид Алабаро ба ҳайати асосӣ баргардонад, ҳарчанд ӯ нав аз ҷароҳати вазнини зону шифо ёфтааст. Дар ҳамин ҳол мураббии итолиёвӣ эҳтимолан ба ҷуфти Орелиан Тучуамени ва Раул Асенсио дар маркази дифоъ такя хоҳад кард, вале ин вариант мухлисонро қаноат намекунад. Махсусан нақши Тучуамени дар ҳимоят зери шубҳа аст. Бачаҳо, Реал ва Сити ду дастаи кризисӣ дар Лигаи Чемпионҳо, вале англисо ҳадди аққал дар зимистон бозингарони нав гирифтанд. Реал бошад се муҳофизати асосии худро гум кардааст ва маҷбур аст ки Тучуамени ва Асенсиоро дар ҳимоят истифода барад. Ман бозам намефаҳмам Анчелоти чӣ интизор аст. Ӯ хаёл дорад ки Тучуамени як рӯз аз хоб бедор мешавад ва ба як ҳимоятгари олӣ табдил меёбад. Ин ҳеҷ гоҳ рӯй намедиҳад. Ӯ ҳатто дар мавқеи табиии худ нимҳимоятгар рақобатро ба дигарон бохтааст. Асенсио ҳадди аққал оромона бозӣ мекунад, заҳмат мекашад, маҳорат дорад ки Тучуамени онро надорад. ҷуфти Асенсио Алаба хатарнок ба назар мерасад, аммо ҳадди аққал назар ба Тучуамени боэътимодтар аст. Шояд вақти он расидааст ки Реал фикри худро танҳо ба Ла Лига равона кунад. Феврал пур аз бозиҳост ва агар даста худро гум кунад, метавонад дар ҳамаи ҷо шикаст хӯрад. Лигаи Чемпионҳо имсол ғайривоқеӣ менамояд. Кубокро ҳам фидо кардан мумкин, вале Ла Лигаро метавон ҳифз кард. Фикри шумо чист? Реал аз уҳдаи ин мебарояд ё паси ҳам ҳамаи чизро аз даст медиҳад? Комментария барои шумо. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.